шогирдои азиз, дарси имрӯзаи мо тайёр кардани варадник. чихеле ки шумо дар болои экран дидестен, манам хе варадник тайёр мекунем. Варадники бабочка. Размерҳоро мегирем, схемаро мекашем. Размерҳоро ҳатман туғри гирифтан дар кор. ҷози размерҳое ки ман мондестам, ин размери клиентай. Шумо ай размерҳои клиентои худтона мегирем. Духтаро 4 кунҷа мекашем. Даруни 4 кунҷада ҳатман бояд мо фасони дани кӯтара брорем. манам хе капелка мекашем. баъд гирдо ба гирд духтаро 6 сантиметр ай даҳани кирта чен мекунем. Ай 4 кунҷагӣ не, ай даҳани кирта чен када меравем. 6 сантиметр барои бидонем. 2 сантиметр ай нуги байни кирта виризи кирта поён фуромада. кушодиша 2 сантиметр ҳамаша мечаспонем. байнида ҳатман ҷо мондан дар кор. ай рости гирди даҳани кирта виризи кирта мо бояд варадника кашем. манамхе варадника духтаро ба хоҳиши худтон, ба хоҳиши клиент чихеле маъқул боша. мисол 3 кунҷагиш бошад, нугдор боша, нугдор. любой хел намуд кашида мешавад духтаро. манамхе копировать када ай тарафи флизелин копировать мекунем, ай дим тарафаш меброрем. ҳатман байнида бояд булавкиё часпонем ки ҳар тараф наҷнба. мана тайёр шуда гира дар болои астарак ҳатман клей мекунем, мечаспонем мутиқати астараки такша. мана ай так тайёрай. гирдо ба гирде ки чихе ки нишон додестам, анамхе мо бояд строчка равем. ай болои дар хати кашидагитон мо строчка мерем. мана духтаро строчка рафтем. строчкаро духтем, булавкиёро гирифтем. ба гирдо ба гирд мебирем. старатся кунем ки духтаро дар зои духтагитона набирен. бисёри баъд айдирин ҷорам намонем ки дар вақти ростана кардан шумода халал мерасона. кунҷаро ҳатман мебирем. ҷои гирдшакл дошта боша, бисёр диде бисёр монден ҷо боша, кам кам бирен, барое ки ай тарафи дарун намона бисёр. ман пешакӣ даҳани киртара рости гап мебирам. бисёри дузанду мақсад ҳар дузанда ҳар хел медузад. ман мебирам ростана карда гирдо ба гирд дастӣ медузам. риштаи падхадяши ҳатман ёфта гирдо ба гирд строчка мерем, утюг мекунем, тайёрш мекунем. манам хе духтаро анака ай тарафи дарун, ай тарафи ҳар ду қават астараки основной клейкавина мемонем. клеевой лента барои дар вақти духтани варадник даҳани кирта ҳар тараф наҷнба. духтаро аввал пешака метавонед ки аввал дублирин часпонен. байниша манам хел утюг мекунем. ман дублирин начаспондум, бо часпони хуб меша. бай наёфта манам хе аввал як строчка лав ба лави виризи даҳани киртатонам хе меравем, мебирем, мегирем. баъд дар болои астарака пешаки флизелин клей кардан хел астараки пешак. як борига чен мекунем гарданора, барое ки аймон нӯҳба туғри мемонем ки хато нашава. ай зиёдтиёи манам хе флизелин клей мекунем, мечаспонем. метавонен дастӣ, метавонен булавка чинда хата ҳатман кашен. баъде ки манам хе кашидем ҳар ҷо ҳатман мебирем. агар набирем духтаро вақте ки ростана карданда ай сини дарун безеб мебиёд. анамо дарзе ки ай тарафи дарун мо духтем, ҳатман тарафи астара карда манам хе дар тарафи астар як строчка меравем. аввал як бор дар астарак. метавонем ки дуқаватаам гирифта бидӯзен ай боло. ман як тарафиша духтам, тамом. мана духтаро метавонем ки дар варадникам дублиринам часпонен. анака китфора мебирем, лишниша меброрем, чен мекунем чанд сантиметр даҳани кирта, лишни 1,5 сантиметр сарнишеб мезанем, мебирем шаванам хел. баъд дар сарои китф ман хе барое ки ҳар тараф наҷма дар вақти духтан халал нарасона, клейка мемонем, клеевой лента. зиёдтӣ боша основровка мекунем ҳатман. дига ягон ҷоша намебирем духтаро, фақат китф биридем. аҳамият додем 4 кунҷа буд. анака астараки пуштака флизелин часпонда манам хе байниша утюг мекунем. лишниша ай боло меброрем. пешака дар болои астарак монда
гардана мекашем. Гардан 1 сантиметр варадинг истар омада. Манам хел 2,5 мегум духтаро бахшиш 3,5 сантиметр пой юнфр омадем. Гарлавинара чиқирак задем. Метонем барои рӯзанакои бузбала чиқири бад назанем духтаро. Мана нигоҳ кунем. Мо гуфта будем ки 1 сантиметри 0,5 сантиметри нукушта бояд зиёдтӣ боша. Манам хел бояд зиёдтӣ дошта боше. Мана нигоҳ кунед. вақте ки шумо медӯзен часпонданӣ мешавен пешаку пуштака, агар ҳамун байнда ҷо мондагӣ надошта бошен, гардантон хушрӯ намебиёяд духтаро. ҳамбу тез дариданаш мумкин аст. 1 сантиметри хат мекашем, ҳама ҷош бояд 1 сантиметр боша. аз сари ин китф ба мобайни гардан ба сари китфи дигари 1 сантиметр кашида манам хел мечаспонем. ҳамаро утю карда тайёрӣ ба меркагирӣ духтаро. меркаи мо сар мешава 1 ай китф 8 сантиметр дуюм пеши остин духтарои дуюм ҷое ки мо чен кардем. сеюм кушодиш. чорум ҷош духтаро даҳани дарозии пешак. шумо бо метавонед ки манам хел клиента пурсен майда тар кунен. ай мо обши 26 омад. ана ки духтаро чӣ хеле ки чен кардем пешака пуштака мам хел 16 сантиметр дарозия ай кушодӣ фарқият кунем. Мана ин кушодӣ ай 19 сантиметр. дарозии пуштак 18 сантиметр. духтаро вақте ки буридем старатся мекунем ки ранги тухм шакл набиёяд, дароза ки бад наёяд, чоркунҷаи бадам нашавад. баъд аҳамияти ин ки ма чӣ хел буридастам. пеш роста пуш ранг трапеция дидем ростак. дарозиё бояд ячен боша, пуштак кушодиш бояд кушодтар боша. диде ки маъқул нест, бо основка кунем духтаро. вақте ки пеша основка кардем ҳатман бо пуштам туғри кунем. ман рости гап аввал як тарафа мекунем, баъд дим тарафша мемонам. ана ки калонтар шид маҷбурем ки пушта бо майда тар кунем. Анам хел мана духтаро кокетка бояд анам хел тайёр шава. баъде ки тайёр кишид пеш ай қада часпондан гирдобаргирд клеевой лента мечаспонем.